вазорати корҳои хориҷии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Госдепартаменти ИМА тасдиқ намуд, ки додани визаҳои муҳоҷиратӣ барои шаҳрвандони 75 кишвар аз ҷумла Русия муваққатан боздошта шудааст. тибқи иттилоъ, ин маҳдудият аз бисту якуми январ эътибор пайдо карда то бознигарии тартиби расмиёти муҳоҷиратӣ бо ҳадафи пешгирӣ аз вуруди афроде, ки метавонанд аз имтиёзҳои иҷтимоӣ истифода баранд, амал мекунад ва муҳлати дақиқи анҷоми он ҳанӯз муайян нашудааст. барои хати кишварҳо ҳамчунин Сомалӣ, Афғонистон, Бразилия, Эрон, Ироқ, Миср, Нигерия, Таиланд ва Яман шомиланд. ҳамзамон зикр мешавад, ки аз моҳи январи соли 2025 Госдепартамент дар доираи сиёсати президенти ИМА Доналд Трамп, ки ба тақвияти амнияти кишвар равона шудааст, 85 000 визаи муҳоҷиратиро бекор карда, дар рӯзи савгандиёткунӣ низ ваъда дода шуд, ки вуруди муҳоҷирони ғайриқонунӣ ба Иёлоти Муттаҳидаи Амрико қатъ ва раванди ихроҷи оммавии онҳо оғоз меёбад.